Ҷаноб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ҳар касе ки як фарзанд дор меша, ё духтар ё бача, вақте ки ӯ ақиқа мекуна, гӯспанда мекуша, ӯра хӯрок мепаза, оварда дар пеши мардуми меҳмоно мемона. Дар як ривоят, дар Бухоро замини хумон аслан дар масҷид мекардиян ақиқара. Дар куҷо мекардиян? Дар масҷид мекардиян. Ҳатто ҳамун устухонҳое ки ай бадани ақиқа мебуромадай, ҳамун устухонҳоро ҷамъ мекардиян, ки сагам нахӯра, бурда дар ҷо гур мекардиян, ки пайғамбар гуфтагӣ будааст, ки моли ақиқа моли ба бараката. Ҳатто ҳамин корҳо дар Бухоро будааст, ки ҳамун устухонҳои ҳамурам ҷамъ мекардиян, ки ин моли ба баракатай, хуни қурбонӣ ба баракатай. Барои чи хуни қурбонӣ ба баракат? Ман аки қурбониро моҳ наздик шудестай. Ҳамон рӯзе ки корчара дар гулӯи қурбонӣ мемонӣ, бисмилло, аллоҳу акбар гуфта мекашӣ, ҳамун хун дар замин нарасида, Худо гуноҳи соҳиби қурбониро мегузарад. Ӯ гове ки барои тӯй мекушӣ, барои тамошо мекушӣ, барои маърака мекушӣ, ӯ як баробари як дона анами қили қурбонӣ намешавад. Вай қурбонӣ дар розигии Худоай. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки фарзандони шумо дар раҳнанд, дар заложниканд. Чӣ кор кунед, ки фарзандои шумо ай заложник халос шаванд, ай раҳн халос шаванд? Э фиристодаи Худо, чӣ кор кунем? Пайғамбарро мепурсанд. Мега: як гӯспанда гире, ӯра қурбонӣ куне, дасту поша шикане, маънеш чи, пӯстш куне, ӯра хӯрок пазе, авқот пазе, ҳамсояву ҳаққа атрофу хештона даъват куне, ҳамона бихӯранд, дар ҳаққи фарзанди шумо дуо кунанд, фарзанди шумо аз гарав дар назди Худо халос мешавад, ай заложник. Яъне ақиқа куне фарзандотона. Ақиқа ай оқ гирифта мешавад. Одам вақте отаву очаша ҳурмат накунад, мегӯянд оқи падар. Ҳам хеле калима ҳастая. Агар касе ҳамина дар ҳаққи фарзандаш накунад, вай меша оқи фарзанд. Падароам оқ мешидиянд, модароам оқ мешидиянд. Анамира мегӯянд ақиқа. Ақиқа ай ҳамин оқ гирифта мешавад, яъне ки ҳаққи фарзандӣ. Аллоҳ ҷалла ваало шаънуҳу аз як қатра об барои як фарзанди нозанин дод. Шукронаш ҳаминае, ки якум фарзанди мусулмон вақте ба дунё мебиёд, ӯро ба азону қомат пешвоз мегиранд. Дар гӯши росту чӣ мегӯянд? Азон. Дар гӯши чапаш чӣ мегӯянд? Қомат. Ин аку суннати ислом. А чӣ ба пайғамбари Худо гуфтанд: ҷине будай бо номи Умусибиён. Як ҷин будай, номаш чӣ будааст? Умусибиён, яъне Иблис будай. Ҳамаи мо имон дорем, а шайтон ҳаст, албатта. Як нерӯе ҳаст, ки ӯ нерӯи физикӣ нест, ки биёяву қапаву моро бар як ҷо маҳкам кунад. Ӯ нерӯи физикӣ нест, ӯ нерӯи рӯҳиай. Худованд вая халқ кардай, номша мондай Иблис. Иблис аслан ин калимаи юнониай. Дар Қуръон 11 ҷода калимаи одам омадай, 11 ҷода калимаи Иблис. Касе ки одам шава, вай фақат Иблис ғам метиҳад. Мана бинен, ки Иблис дорему. Иблис чия? Иблис ҳамин диаблус, ҳамун devil, ё мардуми, мақсади гап, англичано мегӯянд, ки devil, ҳамун нафар нерӯе ки ай раҳмат дур, дар ҳаққи вай раҳмат нест, ҳамун як нерӯе ки аз кори хуб дур, номи вая мегӯянд Иблис. Номи вай Иблис. Як иблисе будааст, ки номи ӯ будай Умусибиён. Ҳамун рӯзе ки фарзанд ба дунё меомадай, ин омада фарзанда ғам медодай. Дар панҷ чизи фарзанд дахолат мекардай: зеҳни фарзанд, одоби фарзанд, ҳидояти фарзанд, ахлоқи фарзанд, муҳити фарзанд. Панҷ чиза агар ҳамун меомадай, наздик мешудай, панҷ чизи фарзанди мусулмонро вайрон мекардай. Пайғамбар гуфт: шумо азон гӯе, гу Умусибиён дафт мешавад. Мо кӯдакакомон ба дунё мебиёд, дар гӯшон чӣ мегӯем? Якум азон. Чӣ ба ҳамун ҷин рава. Ҳазрати Сулаймон алайҳиссалоту вассалом, паёмбари илоҳӣ, ҳамин ҷина қабида будааст. Дар замоне ки ҳазрат бо ҷину шайтон чӣ буданд? Дар замони ҷин ошкор буданд, аммо рухсати илоҳӣ набуда барои нобуд карданаш. Ҳар инсоне ки азону қомат намега дар гӯши фарзандаш, ин ҷин дар тавфиқу ҳидояту ахлоқи фарзандаш зарар мерасонад. Барои ҳамин гӯши рости мо да азон мегӯянд, гӯши чап мо да қомат мегӯянд. Барои ӯ азон мегӯянд, барои кӯдаки ин ай зарари ҳамун ҷин у мусибиён иблис халос хӯра. Як дуюмаш ки азону қомати хабардоруш мегӯянд, ай намозе ки ӯра ҷаноза мегӯянд. Ду маъне дора азони мо. Субҳоналлоҳ, ҳамаи мо ба азон ба дунё омадагием. Дар бехи гӯши мо азон гуфтагиям, дар бехи гӯши мо қомат гуфтагиям. Баъд аз ин дуюм чизи бузург чияй? Ҷаноб пайғамбар гуфтай: لي خمسة أسماء, ман панҷта ном дорам, якум номи ман Аҳмадай. Хушо ба ҳоли одаме ки ҳамноми Расулуллоҳай. Якум номи ман Аҳмадай, дуюм номи ман Боисай, сеюм номи ман Ҳоширай, барое ки рӯзи қиёмат ман қадам мезанам, гуфт, ай таги қадами ман умматам хестан мегирад. Ман дар қиёмат местам, гуфт, ман ҳоширам, атрофи ман да ҷамъ меша ҳама. Номаш Ҳошир будай. Чорум номи пайғамбар Маҳмуд будай. Панҷум номи пайғамбар ки дар дунё машҳурай, Муҳаммад будай, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Мо уммат шем. Хушо ба ҳоли одамое ки панҷ нома мемонанд фарзандошонда. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: касе се ном ай фарзандоша дар хонадонаш се номи мана мона, хонадони вай да камбағалӣ абадулобод намебиё. Касе се фарзандша номи Расулуллоҳ мона. Кадомай, фиристодаи Худо? Гуфт: Муҳаммад, Маҳмуд, Мухтор. Касе се фарзандша се номи Расулуллоҳро мона, як номи пайғамбар Мухторам бидай. Агар касе се ном мона, гуфт, дар хонаи вай камбағалӣ намебиёи, абадулобод фақирӣ намеомадай, фақат ба давлат мешудай. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: фарзандотона ба панҷ ҷиҳат ном моне, ба панҷ ҷиҳат ном моне. Якум, Асмоулҳусно моне, 99-та номи Худо: Абдулаҳад, Абдуқотир, Абдусаттор, Абдулвоҳид. 99-та номи Худоро фарзандотона ятша моне, ай аввалаш ба калимаи абд. Дуюм, номҳои Расулуллоҳро моне: Аҳмаду, Маҳмуду, Ҳомиду ин. Сеюм, номи бузургои дин монамоне: Абубакру, Умару, Усмону, Алию, Холиду, Ҳамза. Чорум, номҳоеро моне ки ба дин пайвастагӣ кунад: Ғиёсиддин, Риёсиддин, Шамсиддин, Қамариддин, иха номҳо моне. Панҷум, ҳар номеро ки дар дохили ӯ, азизо, дар тарҷумаш ғалат набошад, мисли Хуршед, мисли Моҳтоб, мисли як номҳое моне ки тарҷумаш бемаънӣ набошад. Пеши ҳазрати Умар як мард мебиё, ай фарзанди шикоят мекунад, мега: фарзандам ҳурматам намекунад, беҳад ғаму метия. Мега: ман фақат дуои бадаш мекунам, ин оқ шидагиай. Бачашам мебиё, мега: падар, Амир Алмӯминин, ҳамин падари манай, ҳамин фарзандоам дар зиммаи ота ҳақ доранд? Мега: бале, ҳақ доранд. Мега: чӣ ҳақ доранд? Мега: якум ҳамине ки номи нек бояд фарзандамонӣ. Мега: ин номи мана Ҷуъл мондай. Ба арабӣ ҷуъл меган, ба тоҷикии хумон гамбуск ё қунғуз меган. Хумон қунғузе ки дар тапако мегардад, арабо аввал ҷуъл меган. Ӯ номи мана қунғуз мондай, ҳама маро масхара мекунад, ҳаққи ақиқаро ба ҷо наёвардай, ай дасти ман гирифта пеш ягон домулову олиму мактаб набурдай. Ман чӣ хел калон шавам, дар ҳамин муҳит калон шудам? Ҳазрат мега, нигоҳ кард тарафи ӯ марду, гуфт: пеш аз оқ кардани ин бача ту худ оқи фарзанд шудӣ. О фарзанд амонати худоай. Ҷаноб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ҳаққи фарзанд дар гардани падару модар ҳамине ки أن يحسن اسمه, номи нек мони бачаотона. Номи нек мондан суннати Расулуллоҳай, ақиқа кардан суннати Расулуллоҳай, пеши домуллову олим бурдан суннати Расулуллоҳай, мактабу мадрасаву институт бурда соҳиби номаҳои камол кардану фарзанду олим кардан суннати Расулуллоҳай. Ин фарзанд амонатай. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: рӯзи қиёмат Ана ҳамин таҳгирониро дидагия, мана тарошаву тахтачаҳоро мемонанд, алов метиҳанд, ба айболош кундаҳоро мемонанд, ба дар мегирад. Ҳамин таҳгиронӣ хасу хошок кундара месӯзона. Ба гуфт, фарзандои баде ки тарбият метаҳи, рӯзи қиёмат анамо хасу хошоке ҳастанд, ки айтаги шумо мемонанд, шуморо алов метиҳанд. Фарзанда ғами дунёша касе мехӯра, ғами охиратша касе мехӯра, ҷои ӯ биҳиштай. Касе ғами дунёша мехӯра, ғами охиратша намехӯра, ин фарзанд пага дар қиёмат доманша мегира. Ба худо, чӣ хеле ки ҳамин дунёда доманмона мегира. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси гавҳарборшон мефаҳмонанд, ки уммати ман, яъне ки мусулмон, хайру нонша дар одами ба тақвову ба намоз тея. Ба қувваи хайру намозу авқоти ҳамин ин мерава, намоз мехона, соҳиби хайрам дар савоб куш буда. Ҳамин хайротонаву худоиётона, нонотона бояд одами намозхонда те, бо савобш дига буда. Ҳамун бо дуо мекарда, дар савоби ҳавай мо ҳам қуш мешидем. Якумш ҳамин.